назорати доимии фурӯши маҳсулоти ниёзи аввал дар мағозаву дуконҳо ва марказҳои савдои бозорҳо метавонад ба пешгирии бемориҳои сироятию ғайрисироятӣ аз маҳсулоти пастсифат ва муҳлати истеъмолаш гузашта заминагузор бошад. Дар ҳамин раванд кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Турсунзода дар асоси нақшаи кории давоми соли 2024 148 санҷиши санитарию гигиенӣ дар 1267 объекти амалкунанда гузаронида дар рафти он як қатор камбудиҳои ҷойдоштаро ошкор карданд. Аз ҷумла барои риоя накардани қоида ва меъёрҳои санитарӣ 190 протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода ҳамаи онҳо ҷамъ ба маблағи 84190 сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуданд. инчунин барои ба талаботҳои қоида ва меъёрҳои санитарию гигиенӣ ҷавобгӯй набудан 11 объекти назоратӣ муваққатан, яъне то бартараф намудани камбудиҳои ҷойдошта аз фаъолият боздошта шуда, бо онҳо корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарониданд. тибқи иттилоъ ҷиҳати манъ намудани фурӯши маҳсулоти хӯроквории зудвайроншаванда, хӯришҳои консервашудаи дар шароити хона тайёршуда, яхмоси мулоим ва нӯшокиҳои ташнашикан дар ҷойҳои ғайримуқаррарӣ аз тарафи кормандони марказ як қатор рейдҳои санҷишӣ инчунин корҳои фаҳмондадиҳӣ доир гардида, дар натиҷаи он давоми соли равон 1394 килограмм маҳсулоти қаннодӣ, ширӣ, обҳои ташнашикан, намаки ошӣ ва дигар маҳсулоти ниёзи мардум ба маблағи 44912 сомонӣ аз сабаби пастсифат будан ва гузаштани муҳлати истифодабариашон аз муомилот гирифта шуд. ин гуна маҳсулоти аз муомилот гирифташуда дар анбори марказ ҷамъоварӣ гардида, бо тартиб додани ҳуҷҷатҳои зарурӣ безарар гардонида мешаванд. мавриди қайд аст ки бо технологияи наву замонавӣ муҷаҳҳаз намудани утоқҳои кории маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ дар шаҳри Турсунзода давра ба давра амалӣ гардонида мешаванд. аз ҷумла соли равон ба озмоишгоҳи вирусологӣ дар назди марказ фаъолияткунанда якчанд дастгоҳҳои замонавӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гардида васлу насб карда шуд, ки ҳоло кормандони ин озмоишгоҳ аз онҳо дар пешбурди фаъолияти худ истифода мебаранд. ташхисгоҳи вирусологияи маркази назорати давлати санитарию эпидемиологии шаҳри Турсунзода бо таҷҳизотҳои замонавӣ таъмин карда шуданд. аз қабили ПЦР-и рақамӣ мебошад, ки ташхисҳоро дар муддати 5 то 30 дақиқа муайян карда медиҳад. боз дигар намуди таҷҳизотҳо аз қабили таҷҳизотҳои муайянкунандаи таҳлили умумии хун, таҳлили биохимиявии хун муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар солҳои пеш чунин таҷҳизотҳои замонавӣ набуданд. шаҳрвандони шаҳри Турсунзода ба дигар ташхисҳои марказҳои саломатӣ муроҷиат менамуданд. ҳоло ки дар ташхисгоҳи вирусологияи маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии шаҳри Турсунзода таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст, ба шаҳрвандони шаҳри Турсунзода хизматрасонии бо сифати тиббӣ гузаронида мешавад. чунин имкониятҳо шароити мусоид фароҳам меоранд, то дар фаъолияти пурсамари кормандони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологӣ дар шаҳри Турсунзода пешравиҳои назаррас ба амал омада, назоратро ҷиҳати таъмини риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ дар объектҳои амалкунандаи шаҳр беҳтар намоянд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Турсунзода. ахбор.